қиссаи оҳ телефон. муаллиф шаҳлои наҷмиддин. шоиста дар толори суд ашки чашмонашро пок карда зери лаб мегуфт: оҳ телефон, ҳаётамро сӯзондӣ. вақте судя ҳукми муроифаи судиро хонду гуфт ки ақди никоҳи расмии шоиста бо Фариз бекор карда шуд, ӯ фиғон бардошт. оҳ Фариз, дӯстат медорам. бе ту зиндагиам маъное надорад. бо рашки бемаъниам ба зиндагиам реша задам. дигар оби рехтаро бардошта намешавад. афсӯс. шоиста зиндагиашро мисли лентаи кино пеши рӯй овард. бо Фариз дӯст дошта хонадор шуда буданд. зиндагиашон мисли асал мегузашт. аммо якбора ба шавҳар рашки зиёд пайдо кард. шавҳараш ба тиҷорати хариду фурӯши мошин машғул буд. доим кораш бо телефон буд. садои телефон баланд мешуду шоиста безобита мешуд. асабҳояш гиреҳ мезаданду дарав аз шавҳараш мепурсид ки боз кӣ ба шумо занг зад. шавҳараш аввалҳо ба ин рафтори ҳамсараш аҳамияте намедод, аммо вақтҳои охир эҳсос кард ки ҳамсараш беҳад инҷиқу бадгумон аст. боре як зани ҳамкораш занг заду ӯ суҳбат дошт. ногаҳон шоиста бо шаст давида омада гӯширо аз дасти шавҳараш кашида гирифту дод зад: ту кӣ ҳастӣ ки бо шавҳари ман гап мезанӣ? он зан аз он тараф бефаросат гуфту гӯширо бо қаҳр гузошт. Фариз асабӣ шуду ба рухсораи ҳамсараш шапотие фаровард: занаки аблаҳ, ақл дорӣ? ин зан як тоҷири муваффақест ки ба кори ман кӯмак мекунад. дурӯғ нагӯед мардак, ин зан доим бо шумо суҳбат мекунад. вақте ки ӯ занг зад чеҳраи шумо мешукуфад, гӯё ки баҳор омада бошад. маълум ки ин зан маъшуқаи шумо аст. эй занаки бефаросат, ту чиҳо мегӯӣ? ин зани баобрӯест, шавҳар набера дорад. мефаҳмӣ? шумо ба ман хиёнат мекунед. ман медонам боз аз рӯи ким кадом як зане ки намеарзад. шоиста гирья карда ба ҳуҷраи хобаш даромад. Фариз тамоман сараш ба дард омада аз ҳавлӣ берун баромаду ба мошинаш нишаст. шоиста ин рафтори ӯро дида якбора оташ гирифт. фикр кард ки шавҳараш пеши он зан рафт. рашк пеши чашмонашро гирифта мисли гург улос мекашид. ба шавҳараш паёмакҳои заҳромез навишта фиристодан гирифт. Фариз смсҳои ҳамсарашро хонда асабитар шуд ва занг зада ӯро хуб ҳақоратборон кард. шаб хеле барвақт ба хона баргашт. шоиста хоб набуд аз гирьяи зиёд. чашмонаш варамида, рухсорҳояш суб сурх буданд. занак, бас кун. рашки беҳударо, зиндагиамонро талх мекунӣ. медонӣ ин бадгумоният аниқ ки зиндагиамонро вайрон месозад. ман ба ту хиёнат накардаам. пас чаро бо занҳои ҳархела тавассути телефон чақчақ мекунӣ? эй занаки аблаҳ, ту чаро маро асабӣ мекунӣ? ҳайфи ту бар ин зан. мисли шоҳзанҳо зиндагӣ мекунӣ, боз дили маро озурда месозӣ. ман медонам ту занбозӣ мекунӣ. оҳ занаки беақл, ба дилам задӣ, мефаҳмӣ? бори аввал он шаб мард ҷогоҳашро аз ҳамсараш ҷудо пардохт. шаби дароз шоиста гирист, аммо мард ба ӯ наздик нашуд. субҳи солеҳон шавҳараш ҳатто ноништа накарда ба кор рафт. шоиста аз кори кардааш сахт пушаймон шуд. ба телефони шавҳараш паёмак навишта бахшиш пурсид. шавҳараш аз узрпурсии ӯ хурсанд шуда бегоҳӣ ният кард ки ҳамсарашро бо писарчааш ба тарабхонаи колхози Россия мебарад. бо нияти нек гулдастаи калони садбарги сурх ва шоколод харида ба хона омад. вақте аз дами дари ҳавлӣ даромадан, ногаҳон телефонаш занг заду ӯ гӯширо бардошт. лабай Парвонабону. ҳо хубам, то моҳи дигар ин масъаларо ҳал мекунам. ин сония шоиста ба пешвозаш баромада ба ҷои он ки мардакҷон хушомадед гӯяд, якбора ҳа боз ин зани навбатӣ кӣ аст? Парвонабону меномашон. ин гулдаставу шоколод барои ҳамон аст? уфе, занаки беақл, чиҳо гуфта истодаӣ? ман бо умед шоколоду гул харидам ки туро бо писарчаамон ба тарабхона барам, аммо ту боз ба дили ман заҳр задӣ, мефаҳмӣ? беақл. ҳа ман беақл? он зан бо ақл аст. эй аблаҳ, ман тоҷирам, ба ман ҳазорон нафар мардону занон занг мезананд. ту чаро ин қадар бадгумонӣ? ҳа ман ганда бадгумон ҳастам. танҳо анамон хомномҳоятон нағзу замонавӣ ҳастанд. уфе, безор шудам. Фариз гулдаставу шоколодро барои ҳамсараш ҳаво доду баромада рафт. ана дидед,
гумонам рост баромад, ба назди ҳамон занатон меравед. Даматагир аблаҳзан. Фариз боз бо қаҳр баромада ба хонаи хоҳараш рафт. хоҳараш ки феъли ангашро медонист, акаашро насиҳат кард ки ака, ҳамааш хуб мешавад, тоқат кунед, ӯ ки шуморо дӯст медорад, рашк мекунад. хоҳарҷон, ин рашк не, ин як бахилист, мефаҳмӣ? Не, ҳамааш хуб мешавад. янгаам шуморо бисёр дӯст медорад. ба дод омадам аз чунин рашкҳои беасосу аз чунин дӯстдорӣ. магар дӯстдорӣ чунин мешавад? гуфт Фариз. шаб дар хонаи хоҳараш хобид. шоиста то субҳ ба телефони шавҳараш паёмакҳои бисёр дилхарошкунанда фиристода ӯро боз ҳам нороҳаттар мекард. рӯзи дигар Фариз ба умеди оштӣ шудан як торт харида ба хона омад. шоиста ба ҷои хурсанд шудану пазироии гарми шавҳар якбора ба ғурғур сар кард. шаб куҷо хобидӣ? Аблаҳ боз сар кардӣ? набошад чаро ба хонаи ҳалолатон наомадеду бо он зан хоб рафтед? хонаи маъшуқаам будам, фаҳмидӣ? дили ман гуфт ки шумо бо он маъшуқаатон будед. тифл дар оғӯшаш беҳад ғаш мекард. аммо шоиста ҳамоно шавҳарро гапҳои носазо мегуфт. асабҳои Фариз гиреб ҳастанду сари қаҳру ғазаб калимаи талоқро ба забон гирифт. шоиста ашки чашмонашро пок карду зери лаб гуфт: ҳаётамро телефон рашки беҳуда сӯзонид. пушаймонам, вале пушаймонӣ суд надорад. میروم هرگز نمی آیم دیگر، همراه و پشت و پناهم یاد تو. میروم تا این که بعدی رفتنم تنج ماند خانه آباد تو. میروم تا این که بعدی رفتنم تنج ماند خانه آباد تو. رفت با تو لذتی عمری عزیز، تفکامی ها عذابم میدید، چشمای شاهدی دردی دلم، قطره قطره باز آبم میدهد، چشمای شاهدی دردی دلم، قطره قطره باز آبم میدهد. چشمای تو فریبم دادم، در شتاب انتخاب وقتی خود میروم زیرا که در چشمان تو هیچگاه شعله عشقم نبود. میروم زیرا که در چشمان تو هیچگاه شعله عشقم نبود.